агар рӯзе якеро дар Rolls-Royce дар меҳмонхонаи 6 ё 7 ситорадор ва дар айни шукофоии зиндагӣ бинӣ, ба ӯ ҳасад мабар, чунки ӯ барои ба он ҷо расидан шабу рӯз заҳмат кашидааст. ҳеҷ кас ба ӯ чизеро туҳфа накардааст. аз хоб бедор шав, қувваи дарунатро бедор кун. бозӣ оғоз шуд, мавсими амал фаро расид. вақти он расидааст ки аз имкониятҳо ва захираҳое ки дар кишвар ва ҷомеаи худ дорӣ истифода барӣ. агар бо зиндагият мушкил дорӣ, агар бо муҳити атрофат мушкил дорӣ, коре бикун. агар чизеро мехоҳӣ, рафта онро ба даст ор. дарк кун ки баҳонаҳо асос надоранд. онҳо бофташуда ва сохтаанд. онҳо дурӯғанд. ва чӣ гуна метавон дурӯғро боздошт? ту дурӯғро бо ҳақиқат боз медорӣ. ва ҳақиқат ин аст ки ту вақт дорӣ, ту маҳорат дорӣ, ту дониш, дастгирӣ, ирода ва интизом дорӣ то ин корро ба анҷом расонӣ.